инак дастоварди навбатии варзишгари тоҷик бо парафшонии парчами давлатӣ. Меҳроҷиддин Камолов дар риштаи ҷиу-ҷитсу дар маҷмӯъ бо 20 медал аз ҷумла 17 медали тилло ба ватан баргашт. гузориши Фахриддини Муҳаммад Юсуф аз истиқболи боз як варзишгари муваффақ. машғулияти пайваста, услуб ва ҳисси баланди миллӣ, ҳуввияти ватандорӣ хоса хештаншиносӣ асоси муваффақият аст. Инак варзишгарони тоҷик дар чемпионати кушодаи ҷаҳон оид ба ҷиу-ҷитсу сазовори 5 медали тилло, 2 нуқра ва 2 биринҷӣ гардиданд. муваффақияти навбатии Меҳроҷиддин Камолов шумораи нишон ва мақомҳои фахрии варзишгарони тоҷикро боз ҳам бештар намуд. 5 сол аст ки дар чунин варзиш машқ мекунам ва имрӯз ифтихор аст ки ман дар чин ва дар бисёри мусобиқаҳои байналмилалӣ ва мусобиқаҳои чемпионӣ байни чиниҳо иштирок карда сазоварҳои ҷои хуб гаштам ва дар соли 2023 дар шаҳри Ханҷоу дар вазнҳои 80-82 кило бо греплинг ва кемано сазоварҳои ҷои якум гашта ва дар вазнҳои озод ҳамчунин сазовар ҷои якум гашта ва хеле фахр мекунам ки аз ватан берун ватани худро муаррифӣ карда ва ифтихор мекунам бо чунин ватан. 4 мусобиқаи байналмилалӣ, минтақавӣ ва дар умум 21 муҳорибаи тан ба тан. Дар давоми 5 соли машғулияти варзишӣ Меҳроҷиддин Камолов бо ишғоли ҷойҳои фахрӣ сазовори 17 медали тилло, 6 нуқра ва 4 медали биринҷӣ гардидааст. натиҷаи охирин мусобиқаи кушода ки бо номи Ханҷоу дар ҷумҳурии мардумии Чин баргузор шуд, дар 4 нав ва услуби муҳориба ин варзишгар якбора сазовори 4 медали тилло гардидааст. аз санаи 6 то 8 январи соли 2023 дар шаҳри Хуанчжоуи ҷумҳурии мардумии Чин чемпионати кушод оид ба ҷиу-ҷитсу баргузор гардид ки дар ин чемпионати мазкур яъне ки зиёда аз 36 давлат ва умуман шаҳру вилоятҳои ҷумҳурии мардумии Чин ширкат варзиданд ва хушбахтона дар чемпионати мазкур варзишгари тоҷик узви дастаи мунтахаби ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба ҷиу-ҷитсу Камолов Меҳроҷ дар ин мусобиқат ширкат варзид ва тавонист ки дар вазни 80 килограмм аз намуди ҷиу-ҷитсу ҳам греплинг ва дар вазни 82 килограмм низ дар намуди греплинг ширкат варзида сазовори 4 медали тилло гардад ва ин боиси ифтихори кулли ҷавонону варзишгарони яъне ки ҷумҳурии Тоҷикистон аст ки як нафар варзишгари мо метавонад ки обрӯ, нуфуз ва парчами ҷумҳурии Тоҷикистонро дар чунин сатҳи мусобиқаи байналмилалӣ баланд бард. имрӯз дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои рушди соҳаи варзиш таваҷҷӯҳи хос зоҳир гардида. бунёду фаъолсозии маҷмӯъаҳои варзишӣ бо тамоми шароити муосир сурат мегирад. натиҷа бо истифода аз имконот ва шароити муҳайё гардида комёбии варзишгарон ба муваффақиятҳои соҳавист ки дар ниҳоят давлату миллат дар арсаи байналмилалӣ муаррифӣ мешавад. Фахриддин Муҳаммад Юсуф, Баҳодур Қурбонзода, Ахбор. бинандагони гиромӣ, нашри муфассали барномаи иттилоотии Ахбор хотима меёбад. тансияту хонобод бимонед.